زنها و خواهران عزیز، امیدوارم که همه شما خوب هستید، تن صحت هستید. در نوار امروزه نمیخواستم که اوید یگان خیلی بیماری صحبت کنیم. نوار امروزه باشد اوید یک گیاه شفا بخش است که هم برای زنها فایده دارد، هم برای مردها، هم برای کودکان فایده دارد. درباره همان میخواستم معلومات دهم. در کامنتاری ها چی گونه سوال های میشود، اوید چی موضوع های میخواهند که بفهمند. هنگامی که مینویسند همه آنها رو من میبینم و کوشش میکنم که درباره همه آنها نوار تیار کنم. سببی که درباره همین گیاه چند وقت پیش التماس کرده بودند که نوار کنیم، امروز باشد درباره خصوصیت‌های شفابخشی همین شلفه به شما معلومات دهم. ولی پیش از آنکه نوار رو سر کنم میخوام یک چیز رو برای شما قید کنم که در کانال اویدی قریب همه موضوعها نوار تیار کرده شده است، ولی بسیاری ها تا همون جایهای درکاری نفر اومده ندیده باز خواهش میکنن که دویم باره اوید ягон мавзӯъҳое ки аллакай дар канал вуҷуд доранд навор тайёр кунем. Аз ҳамин сабаб ҳамаи наворҳоро ман ба мавзӯъҳо ҷудо кардагӣ ҳастам, дар плейлист ҷой кардагӣ ҳастам. Шумо метавонед ки оиди кадом намуди бемориҳо маълумот гиред аз плейлист даромада интихоб кунед, ба шумо қулайтар мешавад. Масалан, бемориҳои занона алоҳида ҷудо кардагӣ, оиди витаминҳо алоҳида ҷудо кардагӣ, оиди бемориҳои умумӣ алоҳида ҷудо кардагӣ. дар ҳамон ҷо даромада аз ҳамон ҷо мавзӯъҳои лозимии худро дарёфт кунед, ба фикрам қулайтар мешавад. инчунин дар зери ҳар як видео 3-4 ссилкаи видеои муҳимро ба шумо мегузорам ки то ки ба шумо қулай шавад даромада тамошо кунед. чӣ хеле ки бисёриҳо медонанд, шалфе ин гиёҳи хеле қадима мебошад ва аз қадим онро бисёриҳо истифода мебаранд ва хусусиятҳои шифобахшиаш хеле зиёд мебошад. барои мардҳо бошад фоидаи шалфе хеле зиёдтар аст. Масалан, ҳангоме ки мардҳо мӯи сарашон мерезад, яъне абласение сар мешавад, метавонанд ки шалферо истифода баранд, ҳам чой карда нӯшанд, ҳам метавонанд ки мӯйҳои сарашонро обгардон кунанд ба ҳамон шалфе. вале истифодаи шалфе чӣ қадар аст? барое ки ҳамон эффекти шалферо дидан ки барои мӯҳоятон фоида кунад ё не, ва бояд шумо дуру дароз истифода баред. Масалан, 3-4 моҳ аз ҳамон чояш истифода баред ва 3-4 моҳи дигар фақат мӯйҳоятонро бо ҳамон обгардон кунед, метавонад ки ҳамон процесси мӯйҳои рехтанро камтар кунад. инчунин ҳангоме ки мардҳо проблема доранд бо кори гормонҳояшон, метавонанд ки аз шалфе истифода баранд, чунки шалфе кори гормонҳои мардонаро хеле нақс мекунад, тестостеронро дар организми мард хеле зиёд мекунад, ҳолати сперматозоидҳоро нақс мекунад, иммунитети мардро баланд мекунад. шалфе худаш противовоспалительный эффект дорад, яъне воспалениеро нест мекунад. чӣ токсинҳое ки дар организми ҳам зан аст, ҳам мард, ҳамонҳоро берун мебарорад. дар занҳо низ шалфе хеле фоидаи зиёд дорад. Масалан, дар занҳое ки дар ҳолати климакс қарор доранд, яъне менопауза аст, бенамозияшон қатъ шудааст, бисёртар дар онҳо гармшавию хунукшавӣ дида мешавад. ҳамин ҳолатҳоро шалфе беҳтар мекунад, яъне ҳолатҳои гарму хунукшавиро камтар мекунад, асабониятро камтар мекунад, хобро беҳтар мекунад. дар занҳое ки бенамозияшон хеле зиёд аст, яъне обильное кровотечение доранд ва дар ҳангоми бенамоз шудан дардҳои зиёд доранд, метавонанд аз шалфе истифода баранд. ҳангоми истифодаи шалфе метавонад ки бенамозиро камтар кунад, дардҳоро низ камтар кунад. дар занҳое ки кӯдаки ширмак доранд ва намехоҳанд шир диҳанд, яъне аз шири сина мехоҳанд ки тифли худро ҷудо кунанд, метавонанд ки аз шалфе истифода баранд, чунки шалфе метавонад ки шири синаи модарро камтар кунад ва ҳангоми ҷудо кардан дардҳоро камтар кунад, яъне дарди синаро камтар кунад. дар кӯдакон бошад истифодаи он мумкин нест, яъне то 12 солагӣ истифодаи шалфе мумкин нест, вале агар ҳаст кӯдаконе ки хоби нақс намераванд, хеле бетоқатанд, шумо метавонед ки ванночкаҳо аз шалфе тайёр кунед ва пеш аз хоб кӯдакатонро бо шалфе обозӣ дароред. ҳангоми обозӣ кардан бо шалфе системаи асаби кӯдак хеле ором мешавад, хобаш низ беҳтар мешавад. ба ғайр аз хусусиятҳои шифобахш доштани шалфе, инчунин хусусиятҳои зарарнок низ дорад. дар ин ҷо аз шумо хоҳиш мекунам ки бо диққат гӯш кунед, чунки дар бисёр ҳолатҳо метавонад ки шалфе ба организми инсон зарар расонад. истифодаи шалфе дар занҳо ҳангоми эндометриози бачадон, аденомиёзи бачадон мумкин нест, чунки метавонад ки аз ҳад ҳамон эндометриоз ва аденомиёзро зиёд кунад. ҳангоме ки дар зан ё мард проблема бо ғадуди сипаршакл, яъне щитовидная железа дида мешавад, чӣ хеле ки дар худамон мегӯяд зоб дорад, ягон хел узловое образование дар щитовидная железа дорад, истифодаи шалфе мумкин нест. инчунин дар ҳама намуд бемориҳои гурдаҳо агар дар инсон вуҷуд дошта бошад, истифодаи шалфе мумкин нест, чунки метавонад ки ҳолати бемориро аз ҳад зиёд кунад. инчунин ҳангоме ки дар зан ё мард
фишорбаландӣ дида мешавад, ё ин ки гипертония мегӯем, худамон бошад мегӯем давление дида мешавад, истифодаи шалфее мумкин нест, чунки метавонад ки аз ҳад фишори хунро баланд кунад. Ва як чизи дигарро низ қайд кунам, инчунин ҳангоми ҳомиладорӣ ва ҳангоми ширдиҳӣ истифодаи шалфее мумкин нест, чунки ҳангоми ҳомиладорӣ метавонад ки ба тифли шумо зарар расонад ё ки гипертонуси бачадон вызывать кунад ва ҳангоми ширдиҳӣ метавонад ки шири шуморо кам кунад. Аз ҳамин сабаб ҳангоми ширдиҳӣ ва ҳомиладорӣ истифодаи шалфее мумкин нест.